Тоҷикистон ва Қирғизистон тавсифи лоиҳавии гузариши хатти сарҳади давлатиро ба масофаи 17,66 километр иҷро намуданд. Дар ин бора сомонаи Вазорати корҳои хориҷӣ хабар додааст. Дар хабар омадааст, ки дар асоси мувофиқаи ба даст омадаи тарафҳо рӯзҳои 1-6 декабри соли 2022 дар шаҳри Бодканди, Қирғизистон вохӯрии навбатии гурӯҳҳои кории топографии ҳайатҳои ҳукуматии Ҷумҳурии Тоҷикистон ва Ҷумҳурии Қирғизистон оид ба делимитатсия ва демаркатсияи сарҳади давлатӣ баргузор гардид. Зимни вохӯрӣ тарафҳо тавсифи лоиҳавии гузариши хатти сарҳади давлатиро ба масофаи 17,66 километр иҷро намуда, ҷиҳати идомаи корҳо нақшаҷадвали вохӯриҳоро барои соли 2023 мувофиқа кардаанд. вохӯрӣ дар фазои дӯстӣ ва ҳамдигарфаҳмӣ баргузор шудааст. вохӯрии навбатӣ дар Ҷумҳурии Тоҷикистон баргузор мегардад.